салом бар шумо. ҷолибтарин саҳнаҳои шармовар ки дар пахши мустақими телевизионҳо намоиш дода мешаванд, албатта қабули ин чизҳо барои мо мушкил аст, аммо дар дигар кишварҳо ин чизҳо оддӣ ба шумор меравад. дар ин навор аз тухм додани парранда бар рӯи даст то кашидани мошин бо штурро бубинед. мо ба хотири шумо фаъолият дорем. пас ба навори мо лайк монед, дар канали Некатоб обуна шавед, зангваро пахш намоед ва мо ин ролики ҷолибамонро сар мекунем. тамошобинони гиромӣ, агар шумо варзиша сарфаҳм равед, агар шумо мухлиси футбол ёки ҷанг ё ки ягон намуди дигар намуди варзишҳоро бошен, шумо на танҳо аз тамошои онҳо ҳаловат мебарем, балки боз шумо дар ҷангҳои онҳо метавонед, дар муҳорибаҳои онҳо метавонед пул кор кунед. барои ин кора кардан шумо бояд дар ширкати 1x даромада ба ссилкаи дар зери ҳамин видео буда закрепит кардаги даромада регистратсия кунед. дар вақти регистратсия пурра гузарен ва инчунин промокоди некара истифода баред ва барои ин кор шумода 5000 рубл барои депозити аввал бонус дода мешавад бе пул, яъне шумо медорен истифода мебарен. маълумоти бештар дар комментария закрепит карда шудаги. задани зан. ин зан аз куҷо медонист ки ин мард ӯро ба оринҷаш мезанад? баъд аз задан ҳатто парвое надошт. ӯ ба ҷои ҳассосе зад ва ҳатто ӯро узрхоҳӣ ҳам накард. зан як ровии хеле машҳур мебошад. ӯ дар тӯли зиндагиаш ба шӯҳрати зиёд расидааст. баъзан вақт корҳои ғайриоддиро ҳам анҷом додааст. 3 мавриди он дар ин навор оварда шудааст. аз ҷумла ӯ дар барномае иштирок дошт. ровии барнома шояд гардро аз либоси ӯ пок кардан мехост. барои ҳамин каме наздиктар рафт. ӯ зери либосашро ҳам тамошо мекард. шояд ягон гардеро дар зери либоси зан ҷустуҷӯ мекард. хуб дӯстони азиз, дар ин маврид шумо метавонед фикру назариёти хешро дар комментария бинависед ва мо ролики ҷолибамонро идома медиҳем. харсаворӣ дар кишварҳои мо арзише надорад ин кор, аммо дар баъзан кишварҳо ҳатто кашиш рӯҳони масеҳиён ба хар савор шуда вориди калисо мешуд. хуб ин ҳам ҳайвон асту бояд дӯст дошта бошад. рӯзноманигор дар сари роҳ. ин рӯзноманигор дар канори роҳ меистод ва суҳбат мекард. шояд ҳам фаромӯш кардааст ки дар пахши мустақим қарор дорад ё ин ки фаромӯш карда буд ки ба сари роҳ баромадааст. ҳамин замон камазе расида омад, яъне мошини буркаши расида омад ва ба ӯ наздик буд ки ӯро ба рухсати доимӣ бифиристад, аммо бахташ баландӣ кард. A ideia do governador André Putinelli é cobrar de 4 a 5 reais de pedágio a cada 80 quilômetros de estrada. фаромӯши рӯзноманигор. ин рӯзноманигор ё навкорашро сар кардааст ва ё тавассути қуръа аз донишгоҳ интихоб шудааст. мехоҳад суҳбат кунад, аммо баъд аз гуфтани чанд ҷумла суханашро тамом кард ва надонист ки чӣ дигар бигӯяд. як бор не, балки 3 бор ин иттифоқ рух дод. Foi acionado no bairro Vila América. Segundo informações do boletim de ocorrência, senhor estaria trancado em sua casa praticando. A polícia militar foi acionada no bairro Vila América. Segundo informações, senhor estaria trancado dentro de quarto numa residência. A polícia militar foi acionada. замоне ки ин зан аз ҷояш бархоста омад ва бояд либосашро нишон медод, ровии барнома тибқи одаташ ҷойҳои нозуки ӯро тамошо мекард. ба фикри ман ин ровӣ номус надорад ва ҳамеша ҷойҳои нозукии занонро тамошо мекунад ва дар ин бора хеле маҳкумкор аст. занҳо ҳам аз ӯ наметарсанд ва ҳатто медонанд ки ӯ чӣ кор кардан мехоҳад. хуб дар бораи ин гуна ровиҳо шумо чӣ гуфтанӣ ҳастед? метавонед дар комментария фикрҳои қиммататонро бинависед. барои мо хеле ҷолиб аст ва мо роликро идома медиҳем. афтодан аз саҳна. замоне ки домулоёни азиз бо шавқу завқ суханронӣ карда истодаанд, дигар фаромӯш мекунанд ки дар гирду атроф чӣ гап аст. баъзан вақт баъд аз суҳбаташон мефаҳманд ки чӣ гап аст. дар ин гирдиҳамоӣ таваҷҷӯҳ накарда буданд ки беш аз ҳад ба болои саҳна баромаданд.
салом дӯстони азиз, ширкати Азия Маркет ки ба фурӯши доруҳои гиёҳӣ машғул аст ва доруҳои танҳо оригиналата пешкаши шумо мекунанд, имрӯз боз як доруи нав овардан бо номи чудесни миёд. Чудесни миёд ин пастаи аз асал тайёр карда шудааст ва ин барои бақувват кардан ва беҳтар кардани кори узвҳои мардонагӣ бениҳоят муфид аст ва инчунин ин хастагариро бартараф мекунад, яъне одам хача бодри ҳис мекунад ва энергияи тоза мебахшад барои марда. Гузашта аз ин паста яъне чудесни миёд ба иммунитети одам бениҳоят фоидаи мусбат дорад. Иммунитета яъне бақувват мекунад ки айни замон бениҳоят иммунитет ба мо лозим аст дар шароити COVID-19 ва гузашта аз ин чудесни миёдро мутахассисони тиб барои занон ҳам тавсия медиҳанд, чунки ба узвҳои занона низ таъсири мусбат мерасонад. Барои ҳамин чӣ гуна ки мегӯянд асал барои касал. Худро бетараф ҳис накунед, саломатии худро ҳифз кунед ва номере ки дар рӯи экран мебинед ин доруҳои табииро аз ширкати Азия Маркет бо нархҳои арзон ва дастрас бо скидҳаи калон дастрас кунед. Номерҳо дар рӯи экран. Доставка дар Москва тариқи курьер худи ҳамон рӯз ва дар дигар шаҳрҳои дурдасти Россия бошад бо тариқи почта равон карда мешавад. ин зан дар бозию шӯхӣ хеле машҳур аст. аз ӯ хостанд ки юбкаашро кашад. ӯ ҳам ба пушти миз рафт ва юбкаашро кашид, вале аз ӯ дубора хоста шуд ки рост истад ва либосашро пӯшад. хулоса ин занро дар вазъияти хеле мушкил қарор доданд ва бо ӯ шӯхиҳои бемаъне карданд. Não, tira aqui em cima. Pronto, tirei. Você ensaia. Pronto. Não tem como eu sair. A saia. Não, eu levanto assim. Eu levanto assim. Não vai ficar quieta. тухм мондан бар рӯи даст. ин саҳна хеле зебост. паррандаи хурдакак бо боварии пурра ба болои дасти касе истодааст ва зур мезанад ки як тухм мемонад. кашидани мошин бо штур. ин саҳна хеле ҷолиб аст. мошин дар байни барф даромадааст. соҳибаш штурро истифода бурд то тавонист ки ба ҳамин восита мошинашро аз байни барф берун орад. дучархаи бодӣ. шояд саҳнаи пурраи ин наворро надида бошед. ин мард генераторро дар пушташ баста аз он барқ мегирад ва шамолдиҳакро равшан менамояд. он гоҳ ба дучарха савор шуда бо истифода аз шамолдиҳак суръати дучархаро зиёд мекунад. дар ҳақиқат ҳам ҳалолаш буд. Otra vuelta lo vi, lo venía. Lo vamos a subir. Lo vamos a subir en el Facebook. Subir en el Facebook. дуздии чароғи мошин. ин мард ки таври маълум аст корманди ягон ошхона аст. шояд маошаш кам будааст ки хост ба ҳамин восита даромадашро боло бардорад. хеле ҳам ба истеъдод будааст ва ин корашро медонистааст ки чӣ гуна анҷом диҳад ва муваффақ ҳам шудааст. мошини ҳаштчарха. мошинҳои люкс ва ҳозиразамон зиёд дидем, аммо ин гуна мошинро надида будем. намедонам ин чӣ мошин аст, аз кадом ширкат аст, аммо тарроҳи хубе дорад. аз ҳар ду тараф се чархи дар қафо дорад. хуб донистан андешаҳои шумо барои мо хеле муфид аст ва дар комментари шумо метавонед бинависед ки ин чӣ гуна мошин аст. ва дар ҳамин ҷо ролики ҷолиби мо ба охир мерасад. агар ба шумо писанд омада бошад, ба мисли ҳар вақта метавонед дастгирӣ кунед бо лайкҳоятон, дар канали Некатоб обуна шавед, занглоро паш намоед. то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед. хайр.